ассаламу алайкум дӯстони азиз албатта бовари дором вақте дар ин борамо гап мезанем бисёри шумо хато мефаҳмед ва фикр мекуне ки и сухано суханҳои моҳай а дохили иобаровардем ақсад хабара панкардем не дар асл и фикрҳои шумо хато ай имрӯз дохили сомонаҳо иштимоӣ шидем ва як хабарро шунидем хостем бар шумо низ бирасонем дар маросими ҳаҷ яъне ки одамонеки ба маккабааднаераванд дар ҷойҳои муқаддастарин яъне дар гирду атрофи каба ё дар дохили масҷидҳои мадина ё дар дигар ҷойҳо қатъиян расм ва навор гирифтан аз вазири мудофиаи арабистони саудӣ манъ карда шуд ҳар шахсияте ки хоҳ ба ҳаҷ равад хоҳ ба умра равад дигар наметавонад ки дар ин ҷойҳои муқаддас навор гирифта ҳар хело гапҳои ношударо гап занад بتونین دوستان عزیز یک بار دیگر داخل سامانه های اجتماعی این خبر گرفته شد از شبکه های اجتماعی با واسطه تلگرامی خب خدا نگهبانی همه شما باشد